тоҷикистон ва дӯстдорони гузоришҳои мустақили телевизиони варзиш, садои моро аз маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии тоҷикистон мешунавед ки дастаи соро компания бозии аввалини худро дар мавсими нав дар майдони хонагиаш баргузор менамояд. бале, аллакай мавсими нави суперлигаи тоҷикистон оид ба футзал шурӯъ шуд ва мо якҷо бо шумо бошад рақобати соро компания чемпиони феълии мусобиқаро муқобили дастаи равшани кулоб тамошо мекунем. Дастае ки 4 сол боз дар суперлигаи кишвар ҳунарнамоӣ намекард. даста пароканда гардида буд. ҳоло бошад сармураббии даста Фаридун Рустамов истиқбол мегирад. ситоди мураббиёни дастаи сороро ва умедвор мешавем ки дастаи равшани шаҳри кулоб ҳайати хуберо ҷамъ овардааст, зеро ки дар ҳамон мавсими 2021 ба ёд меорем ки як бозие буд миёни ин ду дастаҳо ки рости зеби суперлигаи тоҷикистонро надорад. ҳисоби бениҳоят калон ба қайд гирифта шуд. бале, омилҳои таъсиррасон дар ҳамон рақобат зиёд буд. гуфта мешавад ки равшан бо ҳайати асосии худ бозӣ накарда буд. яъне овозаҳо зиёд ҳастанд, аммо муҳим ин ки ҳисоби ба қайд гирифта шуда хело ва хело калон буд. хуб, ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайатҳои асосии дастаҳо. соро имрӯз панҷгонаи аввалаш чунин аст. дарвозабон рақами 22 Нуриддин Ҷабборов, рақами 7 Муҳаммад Раҷабов, рақами 75 Лукас Наказато, 12 Сунат Файзов ва рақами 17 бошад Самандар Ризомов. бозингарон рақами 1 Саид Торобида дар ҳайати захиравӣ, рақами 2 Қосимов, рақами 18 Абу Саидов, 13 Бахтиёр Солиев, 9 капитани даста Файзали Сардоров, 99 Дилшод Салобов ва рақами 5 Ширинбеков. сармураббии даста Пайрав Воҳидов. равшан ҳайаташ чунин аст. дарвозабон рақами 1 Ҷомиъ Отахонов, рақами 62 Умеди Ҳисайн, рақами 2 Рамазон Сангов, 8 Ёқуб Шарофуддинов, 17 Муҳаммад Худойқулов. бозингарони захиравӣ 12 Рустам Зауров, 18 Мустафо Шарипов, 10 Ҷамшед Муродов, 5 Муҳаммад Юсуф Тоибов, рақами 7 Раҳмон Ҳасанов. сармураббии даста Фаридун Рустамов. ва ин бозиро барои шумо шарҳ медиҳам. меҳровари кишвар. шахсони расмии рақобати имрӯза: сардовар Наврӯзҷони Сулаймон, довари дуюм Абубакр Маҳмадов, довари захиравӣ Сайёра Саидова ва нозири вақт Сайёра Саидова. бениҳоят хавфнок ҳуҷум шурӯъ мешавад. Самандар Ризомов яке аз номзадҳои асосӣ ба беҳтарин бозигари мавсими гузашта буд. инҷо маъзу таҳдид кард ба дарвозаи равшан. бале, беҳтарин бозигари мавсим эътироф нагардид, аммо дар сегонаи номзадҳо будан ҳам аллакай фикр мекунам ки дастоварди хуб аст. Самандар пас ба канори рости майдон. Наказато бозӣ мекард бо Раҷабов. пас аз мавсими гузашта сороро як бозигар тарк кард, Идрисёров. ба дастаи ӯзбекистонӣ гузариш намуд. ва якчанд чеҳраҳои навро ҳам мебинем дар дастаи мазкур. Наказато гузариши хуб, партоб, аммо дуруст пои худро гузашта наметавонад. Суннат Файзов яке аз чеҳраҳои нав аст дар ҳайати соро. Суннат Файзов ва инчунин Абу Саидов ки дар ҳайати захиравӣ аст. дар нимаи майдони худ маротибаи дуюм бозингарони равшан пас ба дарвозабон иҷро мекунанд. мамнӯъ аст. фаҳмондан дар кор буд ба бозингарон. мумкин нест паси дуюм иҷро кардан ба дарвозабон то агар туп хати марказро убур накарда бошад. шонси хуби голзанӣ дар оғози рақобат пайдо мекунад соро. боз як бозингари дигаре ки нест дар даста Уго Кардосо аст. тарки даста кард Уго монанди Идрисёров. Наказато пас ба канор, зарба ва бармегардонад дарвозабон Ҷомиъ Отахонов. Наказато
уго карда соро низ мехост соро дар ҳати худ нигоҳ дорад, аммо худи ин бозингар нахостааст боқӣ монад дар дастаи мазкур. рости гап натавонист ба таври оддитарин тӯбро идора кунанд бозингарони Равшан. Наказато тӯбро мегузорад ба Самандар Ризомов. Самандар Наказато метавонад зарба занад, пас иҷро мекунад ӯ ба канор тарафи Суннат Файзов, аммо ақибтар монда буд Суннат. мавсими гузашта барои Сороб бисёр бобарор гашт. онҳо ҷоизаи чемпиониро барои худ баргардонданд. чӣ дар Суперлига ғолиб шуданд, чӣ дар мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон. дар финали ҷомонҳо Сипарро шикаст доданд. дар силсилаи финалии Суперлига бошад, дастаи Истиқлолро. ҳоло Равшан дар маркази майдон кӯшиш дорад ки ҳадақал ба майдон ва ба тӯб одат кунанд. Ризомов воқеан ҳам қувваҳо нобаробаранд. мушкил мешавад имрӯз барои Равшан. ва дар навбати худ Соро бошад дар бозии аввали мавсим тамоми кӯшишро ба харҷ хоҳад дод барои пирӯзии боварибахш ба даст овардан. Отахонов аз рӯи он бозие ки айни замон мушоҳида карда истодаем, дастаи футзали Равшан ба назари ман яке аз дастаҳои заифтарини мавсим мегардад. агар дар идомаи мавсим ҳаёти худро дигар накунад. айни замон проблемаҳо зиёд дида мешавад дар бозии даста. аммо онҳо ба акс ҳуҷум мегузаранд. Наход ки онҳо рафта гол заданд. зарба ба бихело ҳам хавфнок буд. Yoqub Sharofuddinov. ду бозингарони Соро ба ду бозингарони канори Равшан ҷудо шуданд. ва Sharofuddinov фурсат пайдо кард барои зарба задан. تعداد مخلصانی در مجموعه ورزشی دانشگاه ملی تاجیکستان بیشتر می‌گردند. باید که فارغ‌بالی نکند. سورو روشن گرچند که مقاید کرده است که ضعیف‌تر می‌نماید، می‌تواند که گل زنند و پورا به دفاع می‌شینند. با تمام احترام نسبت دسته فوتبال شهر کلوب، من نمی‌توانم تصور کنم سناریوی رقابت را که در آن روشن غالب باید. Rajabov ҳолан бо тӯб гузариши ӯ нолозим буд. балахтар пас иҷро мекард. Самандар Ризомов, Наказато, як бар як Наказато метавонад ки Дилхон Нафарро гузарад. хеле техникаи баланд дод. фурсати голзанӣ аст. Наказато боз як паси дигар натавонист иҷро кунад. Шарафуддинов ба иштибор омедад ин бозингар. ҷоми Отахонов бояд зудтар баргарданд бозигарони Равшан ба мавқеъҳои худ. аммо бояд қайд кард ки Соро начандон хуб ҳуҷуми худро ташкил карда истааст. ба иштибор омедад Файзали Сардоров. пас ба канор хеле хуб фурсати беҳтарӣ барои Равшан. зарба ва чӣ қадар онҳо наздик буданд ба голзанӣ. маротибаи дуюм аст ки Соро имконият медиҳад барои рақиб барои ташкил кардани чунин ҳуҷумҳо.
зарба ҷониби дарвоза бармегардонад Отахонов. панҷгонаи майдон иваз карда мешавад. Сардоров пас ба Канор, Солиев, дигар бора Файз. имсола капитани Соро Файзали Сардоров мегардад. соли гузашта Фирӯз Сангов буд. панҷгонаи ҷадид фишори шадидтар меорад ба дастаи рақиб. Сардоров аз тарафи чап Саломов кушода буд. Партоби Саломов. Саломов на тарафи ости майдон. Солиев. Як бар як аз пас ба марказ зарба ба гол. Ман гуфтам ки ин панҷгона фишори шадидтар меорад ва дар ниҳояти кор Ширинбеков рахна мекунад дарвозаи Равшанро. گوریان توجه میکنیم با نور تکراری گل فیضلی سردارov با مرکز پاس اجرا میکنن. درست واقع گرفت دروازه‌بان روشن. зарбаи кунҷӣ дар ихтиёри Равшан бояд ки бозигузорӣ карда шавад. инқадар сода пас додан нодуруст аст. аут нодуруст иҷро гардид. роҳбарияти лигаи футзали Тоҷикистон Бахтиёр Меликов ва роҳбарияти ширкати сарпарасти лигаи футзал чунда мешавад ба мо. ҳамзамон Соро ба ҳуҷуми навбатии худ мегузарад. Солиев, Файз, Сардоров, Саломов худаш зарба мезанад. чӣ қадар хавфнок. андак ноани хуб зарба. як зарбаи мустақими дигар дар иҷрои бозигарони Равшан ин Раҳмон Ҳасанов буд. туп баргардона шуд ба ҷони Отахонов. Сангов аллакай ба фарши ин майдон одат карданд бозигарони Равшан. нисбатан беҳтар тӯброи дура доранд. Солиев, Ширинбеков, Сардоров, партобиу пешгӯишаванда буд. пас
Rahmonov. Паси дароз иҷро мекард ба тарафи чап. Аммо ноанид. Бахтиёр Солиев. Ширимеков ҳам чеҳраи нав аст барои дастаи Соро. рости пештар ӯро дар Суперлига чандон зиёд надида будем. Соро ки гирифта бошад ин бозингарро аниқ асос ҳаст. ин бозингари умедбахш аст. ё хударе дорад ки метавонад барои дастаи Соро барои чемпионӣ дар мусобиқаҳои гуногун кӯмак расонад. айрав воҳиде фалакай камуниҳои шобуди худро қайд карда истодааст барояш. якси ҳуҷуми дигари Равшан. пас ба тарафи рости майдон. Томас майдон беруш натавонист то охир дурустӣ бирад кунад тӯбро. Раҳмон Ҳасанов. Ризомов. Наказато. Наказато бисёр ором нотарсия дар майдони худ тӯбро бар аз хош нигоҳ медорад. ба дарвозабон пас дар мумкин нест. чаро намефаҳманд бозингарони Равшан? ман ҳайрон ҳастам. паси дуюм мумкин нест ба дарвозабон. мумкин аст ки бозигаре ки дар Суперлигаи кишвар бозӣ мекунад қоидаҳои оддитарини гузиштаи варзишро надорад. Наказато. Зарба ва гол. Самандар Ризомов. Бозигузори Олиҷаноб аз тарафи бозигарони Соро. як нафар сабр гузорад ба бозигари Равшан. нафари дуюм кушода мешавад ва бемониҳа зарба мезанад. ҳамин гуна як нақша иҷро карданд бозигарони Равшан. бо мутаваҷҷеҳ мешавем. бубин бозигарро меқапад. Муҳаммад Раҷабов барои ҳамин озод мешавад. Самандар Ризомов. як бар як зарба ва гол. аз истифода мебарад. Суннат Файзов ва ҳисобро 3-0 мегардонад. тормори Равшан шурӯъ шуд. бояд ки истифода бурданд ва баъдан бо тамоми қувва ба ахир менишастанд. метавонистанд бо сар гол кунад бозигари Равшан. аммо баландтар туп бозад воқеан ҳам мушкил буд гол задан. фикр мекунам дар қисмати мехонаи рақобат Равшан бояд коре кунад ки ҳисоб аз ҳад калон нашавад ва ин аллакай хуб мешавад. нагузоштан ки тормор бигирад аста натиҷаи бад нест барои дастае ки 4 сол дар мусобиқаҳои футзали кишвар бозӣ накардааст. Наказато. Ризомов ба туп расида наметавонад. ҷими Равшан давом дорад. маҷбур мешавад ки то вақти баргардонад. муддати давом дар ҳуҷум набуд. фурсат айни замон ва дарвозабони Соро Раҷабов хуб тӯбро мегирад. Ҷаборов мазарат. Наврӯз Ҷаборов. як паси дигар ба канор.
як нафар аст. Худоқулов барои пеш намеравад. Диабра Муҳаммад Худоқулов. Фурсати зарбазанӣ аст. Боз ҳам Нуриддин Ҷаборов тӯбро мегирад. Дар мавсими гузашта дар осаи Соро дарвозабонҳо як қисматӣ бозӣ мекарданд. Яъне ки як қисми як дарвозабон месод, дар қисми дигар дарвозабони дигар. Фикр мекунам ки ин мавсим низ чунин таҷриба давом меёбад. Ягона мусобиқае ки қадар хуб набуд растаи Соро, ин мусобиқаи байналмилалӣ бахшида ба Наврӯз буд ки дар шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. Бахшида ба рӯи ҷаҳонии футбол мазалан. Бахшида ба рӯи ҷаҳонии футбол. Бо иштироки дастаҳо аз Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Эрон. Президенти дастаи Соро компания ба мо нишон дода мешавад. Ахтарчаш ба назарам ишора дорад ки падар моро дар телевизор нишон доистодаанд. Бисёр дӯструяк аст. Наказато гузариши зебоию партоб. Оле, маълум буд ки пас додани аст. Лукас Наказато. Резонов. Пеш аз оғози мавсим як намояндаи дастаи Соро қайд карда буд ки нисбат ба мавсими гузашта имсол Самандар Резонов нақши дигар хоҳад дошт, яъне ки ситоди мураббиён ба ӯ таваҷҷӯҳи бештар хоҳад кард ва ӯ шонси бештар медиҳад. Гузариши хело хуб, аммо Нуриддин то охир хуб мезад дар хатти дифоъ. Ҷамшед Муродов аст. Самандар Резонов як бар як пас медиҳад. Зарба зад, аммо Ҷомиёт Оттахонов баргардон. Хуб аст дарвозабони Равшан. яке аз камтарин нафароне ки нисбати бозиаш умуман эътироз будан наметавонад. бозисозии хуб дар маркази майдон. зарба дар иҷрои Ҷамшед Муродов аммо ноаниқ. аҷиб аст, дар дастаи футболии Равшан низ бозигари Ҷамшед Муродов ҳаст. дар дастаи футзалиаш ҳам як бозигар бо чунин ном бозӣ мекард. Як бар як Солиев тӯбро сар кард. Файзалӣ суба камерониқ аст. Файзалӣ Сардоров дар натиҷаи мавсими гузашта ягон ҷузъи хурудиро ба даст наовард. Сардоров пас ба канор.
Сардоров финтаки دوست داشت مدران نکازات تا خواست اجرا کنه اما موفق نگشت. تعداد اشتراک شده دیگه فوتبال ترکیه سردارов ضربه سخت بار میگرداند. جومی اوتاخونов فرصت برای روشنایی زمان اما دو نفر هجوم کرده ایستادند. دستگیری در کار بود و رحمان حسنов اما کسی در اطراف نبود. هیچ کس خالی مجبور شد که خودش ضربه بزند در حالی که دو نفر دیگر بازیگران صد می‌گذاشتند. سردارов دو نفر نزدیکترین بازی می‌کنند با بختیار سولیف. راستی احساس می‌شود که سوراخ زیاد صرف ندارد برای این بازی. از حد زیاد کوشش نکرده است. خوراکی فهمه است. رقیب ضعیف‌تر است و با خود اجازه ندارد که چنین بازی کند. حتی در همین حالت که نباید در دفاع ضربه یک نفر تنها دارد، یک بازیگری سوراخ حرکت می‌کند با طرف چپ، دو بازیگر روشن از پشت می‌روند و تنها می‌ماند بختیار سولیف. سردارов فایز از پای بازیگری روشن تو باز می‌دهد شد. این زمان فشار می‌آورد سورود بقایده ویران کنی نیست قایده ویران کنی مصطفی دور ضربه و صدان و نار باید کوشش کرد که امروز بگاه از میدان برد. روشن فکر کنم که خرسند میکنم بازیگر این دسته رو. شانس داشتن راستی در آغاز رقابت حداقل 3 دفعه برای رخنه کردن دروازه سورو را اما کامل نشد. سلاموف پاس مرکز بختیار سولیف با پشتی پا باز یک دفعه دیگر با پشتی پا اما این نوبت شیرینبکov بود. نکه یک گل زده از این بازی شیرینبکov. سلاموف سردارov پاس با مرکز بنیاد زود تو پارتوفتا بشه طرفی بازیگران از جانب دروازه‌بان جومی اوتاخونов در خط دفاع دیشب سلاموف خوب بازی کرد. اوتاخونov بازی میکند با یعقوب شرف‌الدینov. پایدار نکنی نیست. یا برخورد دو بازیگران یعنی دروازه‌بان بازیگری روشن ضربه و تو باز بالوی دروازه میگذارد. بنیاد خوفناک است. نوریدین جابرов در قسمی اول کاری زیاده دارد. از سردارov توپ را میگیرد عکس هجومی سورو پاس میدهد به کنار حتما نه اوه پاس داده است برای چی؟ پاس را داد و نهایت گل. سوال در این است که از پای فایزov توپ درآمد یا از پای بازیگری روشن. در تکرار خواهیم دید. برای این صورت فایزov ثبت میگردد گل مذکور. دوبل در نام بازیگری نوی دسته سورو.
такран нишода мешавад паси головари Файзали Сардоров ва голизадаи Файзов. бола вуҷуд ташкил кардааст Соро рости дар телевизорҳои худ мо давраҳои такрорӣ дастаем, аммо ҳуҷуми Соро хавфнок ҷараён дошт. тайм-аут мегирад дастаи Равшан. 1 дақиқаву 16 сония монда то анҷоми 14 сония то анҷоми қисми аввал. Хайрам Воҳидов метавонад ки зиёда нагӯяд ба фикрам ба шогирдони худ, зеро ки чӣ ҳоҷат бо сарфи 50% қувваҳои худ онҳо ғалаба карда истоданд. хурсандибахш аст дидани волидайн бо фарзандони худ, зеро ки аз хурдӣ вақте мо кӯдаконро ба товори варзишӣ мебарем, ба майдон мебарем, онҳо меҳр пайдо мекунанд ба варзиш ва мо метавонем ки дили пур дошта бошем барои наслҳои оянда, ки онҳо дар рӯҳияи варзишдӯстдорӣ ба воя мерасанд. боз як ҳуҷуми хавфноки дигари Соро буд ки наздик буд ба голшавӣ, аммо андак тубноаниқ рафт пас аз зарбаи ва инҷо зарбаи кунҷӣ ки таъин мегардад, маълум мешавад ки расиш ба пои бозигари Равшан будааст. туп туҳфа карда мешавад ба бозигарои Соро. Муҳаммад Раҷабов пас зарба ва хет-трик ба номи Сунат Файзов. голи сеюми худро ин бозигар ба самар мерасонад. ман пештарам гуфта будам, вазифаи асосие ки ҳами замон дар назди Равшан гӯшта мешавад, голи зиёд сар надодан аст. сонияҳои охирини қисми аввали рақобат ҳисоб 5-0. садои ошарф мебарояд ва ин анҷоми қисми аввал аст. Соро Равшан 5-0 ба фоидаи дастаи мизбон анизам бошад. танаффус тамом шуд, аз пас аз он бармегардем ва гузориши мустақими худро давом медиҳем. боғи будем.
тамошобинони аз арҷманд нимаи дуюми рақобати соро компания муқобили равшан оғоз меёбад. ҳисоб 5-0 аст ба фоидаи дастаи мизбон. фаъол шурӯъ менамоянд бозингарони соро қисми дуюмро бо фишор дар маркази майдон. аз паҳлӯи Файзали Сардоров гузашта натавонист бозингари равшан. дар қисми аввал хетрик ба номи худ сабт кард Сунат Файзов, бозингари нави дастаи соро ки қайд кардем Маъзамин Мавсим пайвастанд ба дастаи мазкур ва чунин бозингарон ду нафар ҳастанд. Ширинбеков ва Сунат Файзов онҳо аз дастаи Пойтахт пайвастанд ба бошгоҳи соро, ҳамчун бозингарони умедбахш. равшан дар оғози нимаи аввал ду-се шонси хуби голзанӣ дошт вақте ҳисоб 0-0 буд, аммо баъдан соро ҷилави бозиро ихтиёр карда пайваста ҳуҷумои хавфнок ташкил мекард ва ҳатто аз туп маҳрум кардан рақибонро. яъне ки равшан бе туп маҷбур шуд бозӣ кард. пас дар мумкин аст ба дарвозабон як дафъа дигар бояд хотиррасон шавам барои бозигарони равшан, зеро ки дар қисми аввал кам набуданд ҳолатҳое ки онҳо маротибаи дуюм ба дарвозабон пас медоданд. Сардоров пас ба Акадор, Бахтиёр Солиев, Саломов зарба иҷро мекард ва бармегардонад Ҷоми Атохонов. Сардоров маҳкам шуд зарбаи ӯ. тағйироти муҳим аст дар ҳайати соро. ба ҷои Нуриддин Ҷабборов Қосимов ба хати дарвоза баромад ва якун Қосимов аввалин маротиба тӯбро бармегардонад. зарбаро Муҳаммад Худойқулов зад, хелам хавфнок буд. имкон намедиҳанд ки ҳуҷуми худро ташкил кунанд ба бозингарони равшан. футболбозони соро умед ки дарвозабон чӣ тавр дуруст кушода мешавад, аммо баъдан паси дақиқ иҷро карда натавонист. хелам хуб пас ба марказ Солиев топ хурд дар ҷустуҷӯи нафари озод. ту аз назди пои Файзали Сардоров рабуда шуд. Саломов Саидов зарба ва гол. 6-0. дерро таваҷҷӯҳ мекунем. Саидов пас медиҳад ба Канор. Бахтиёр Солиев партоб иҷро мекунад ва туб аз пои бозингари равшан ба дарвоза ворид мешавад. аз пои ки буд? аз пои Ёқуб Шарофуддинов. 6-0. фурсат дар замон барои равшан. ростӣ агар мегуфтем ки онҳо умуман имконият пайдо карда метавонанд барои голзанӣ, хато аст. имкониятҳо ҳастанд, аммо анҷоми ҳуҷум он қадар дақиқ нест.
имсол ин албатта соро барои тамоми ҷоизаҳо мубориза мебарад, аммо имсол дастаҳои дигар худро сахт пурқувват карданд, аз ҷумла Истиқлол, аз ҷумла Сипар ва аз ҷумла Амонатбонк. аммо дирӯз Амонатбонк аз Истиқлол шикаст хӯрд. Файзали Сардоров аз масофаи дур зарба мезанад, хело хавфнок, дарвоза холӣ монда. зарбаи Бахтиёр Солиевро низ бармегардонад ҷомиат Отахонов. Солиев Сардоров нағмагар он нахост ки гол занад, аз болои сари дарвозабон тӯбро партофт, аммо муваффақ нашуд. фишори шадид аст аз тарафи Абу Саидов. Самандар Низомов. инҷо пас намумкин аст. 7-0. бениҳоят осон, бе сарфи қувваи зиёдатӣ. дар ин рақобат аллакай ғолиб маълум аст. саволи асосӣ мемонад ки Равшан гол мезанад ё не. Низомов, Наказато. چی قدر شانسی خوب برای دسته سورو. کمی اومد کرد تو بس پالوی دروازه گذاشت. واقعا هم دسته سورو امروز با روشن نشان میدهد که موسم برای دسته از شهر کلوب آسان نخواهد بود. سطحی لیگ برتر فوتبال کشور را اکنون درک میکنند و باید که تیار باشند با دیگر بازیون است که رقیبان همین سطح خواهند بود. آسان هیچ کس نیست. دسته سامون هم راستی سامون دانشگاه ملی موسم گذشته نتیجه خوب داشت، اما یک چند بازیگران ترک دسته کردند و حالا نامعلوم که چطور به در ادامه موسم راهنمایی میکنند. برای مثال رمز امراخانov با دسته امونتبانک رفته است و الکای سامون در بازی اول خود شکست خورد از دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش.
Лаказато. дигар бор Лаказато тӯбро гум мекунад дар он бори забон ду нафар, аммо ӯро афтондан. рости маротибаи дуюм аст ки муқобили дағал бозӣ дорад Ҷамшед Муродов таҳти рақами 10. андак пештар ҳам як бархурд миёни инҳо буд. мазарат пурсида буд Ҷамшед Муродов. инҷо низ каме дағал буд. рӯшод аз дасти Лаказато қапида кашид. яке аз мухлисони ашадӣ, биед бигӯем варзиши тоҷик, бобои Раҷаб буд агар хато накунам исмаш. ба мухлисӣ ба назарам ки соро омадааст имрӯз. Лаказато зарбаю аз пои бозигари Равшан том аз майдон берун мешавад. акслуҷби Равшан бериёяд хуб, як бар як зарба ва гол. Равшан ниҳоят гол мезанад. ва мебинед ки чӣ қадар хурсанд ҳастанд гурӯҳи мухлисони Равшан ки дар наздикии ман нишастанд. Ҷамшед Муродов як тараф шуд. Лаказато ба назарам ки Лаказато хост ки тӯбро тарафи худ кашад гирад. ана ҳаминҷо метавонист монеъ эҷод кунад. Лаказато аммо хост ки оста тӯбро аз пои Ҷамшед Муродов гирад, ба тӯб расида натавонист. ана ҳамин гол метавонад ки ба ғазаб бурад бозигарони Сороро ва онҳо голзаниро давом диҳанд. ба ҳар сурат 7-1 аллакай беҳтар аст аз 7-0 ё ба назари шахсан ман 10-1 ҳам шавад аз 7-0 беҳтар аст. равшан метавонад ки як голи дигар занад. Ҷамшед Муродов аҳсану офарин. бале маълум аст ки ин бозингар андак вазни зиёдӣ дорад, аммо хуб бозӣ карда истодааст. дар қисми дуюм хавфноктарин бозингари Равшан гаштааст. бале фаҳмо аст ки соро тӯбро медиҳад ба рақиб то ки онҳо низ бозӣ кунанд. ман пештар қайд кардам ки соро бо эҳтимоли зиёд бо 50% қувваи худбозӣ дорад, ба ҷуз аз бозингарони нави даста ки барояшон ҳар як дақиқа ҳамчун шанс аст барои исбот кардан ки онҳо арзандаанд дар соро буданд, аммо дигарон оромона бозӣ мекунанд. бунеда то мубориза набурда истодааст Бахтиёр Солиев. зарба задан мумкин, аммо дар воқеъ худ устувор аст Қосимов дарвозабони Соро. Солиев Сардоров кушода мешавад. Файзалӣ Дилшод Саломов паси Файз намегузарад аз Рамазон Сангов. пас каме сахтар рафт тарафи Муҳаммад Худоқулов. Сардоров пасию хело дақиқ аст, зарба ва наҷот медиҳад дарвозабон ва маротибаи дуюм. аҳсану офарин Ҷомиъ Отахонов. ман пештарам гуфта будам ки ягона нафаре дар дастаи Равшан ки имрӯз
бе иштибоҳ бе камбудӣ бозӣ дорад. маъз дарвозабони даста аст. дигарон бале сифатан сустар ҳастанд аз бозигарони Ҳисоро. чӣ қадар осон онҳо рахна мекунанд хатти дифои Равшанро. бе ягон мушкилӣ танҳо пеш меравад Худои Қулов. як зарбаи дигар аз паҳлӯи дарвоза мегузарад. Сардоров Саломов туп намегузарад аз Файзалӣ. фишор меоранд ду бозингарони Равшан. он бозингарони ҷавоне ки дастаи Ҳисоро гирифтааст аз пойтахт 18 ва 19 сола ҳастанд. 18 ва 19. яке ҳамин сол синфи 11-ро хатм кардааст, дигаре ба курси 2 мегузарад дар донишгоҳ. ва як сиёсати бисёр дуруст дорад роҳбарияти Соро, ки шахсан ба ман сахт писанд аст. онҳо бозингарони пурқуввати дастаҳои дигарро кӯшиш мекунанд ки нагиранд, барои онҳоро заиф накарданд. Солиев, Сардоров, зарбаи Файзалӣ ва гол. вақте ки ӯ зарба занад, албатта шонси голзанӣ хело ва хело зиёд мегардад. 8-1. Файзалӣ бояд гуфт ки голи аввалини худро дар бозии имрӯза зад. Сардоров партов ба марказ, зарба ва боз ҳам гол. Покер дар номи Сунат Файзов 4 гол. ба назарам ки ҳисоб дурақама мешавад. як голи дигар намерасад барои дурақама шудан. Сардоров ҳамин усулро маротибаи дуюм аст кӯшиш дорад ки анҷом дад. Файзалӣ маълум аст ки сахт мехоҳад ки муваффақ шавад дар иҷроиши он. дарвозабон ҳам пеш баромадааст дар ҳайати Соро. фаҳмо аст ки чанд голе ҳам сар надиҳанд. дар дақиқаҳои боқӣ монда онҳоро дарёб карда наметавонад Равшан. Илшод Саломов худаш зарба мезанад.
бармегардонад ҷоми Отахонов. Қосимов. Сардоров. зарбаи сахт маҳкам мешавад. якдигарро дарк мекунанд бозингарони Сороб. маълум аст ки албатта тайёрии хуб авосим диданд, аммо давоми чанд сол байни ҳам бозӣ кардан ба ҳамин ҳолат оварда расонидааст. хаста шуданд бозингарони Равшан. дигар қувва намерасад барои фишор овардан. лобар ин дар чунин ҳавои гарм ва тафсон дар толор бозӣ кардан мушкилтар аст. Наказато. ба ҳар сурат бохти мазкур дарси хуб мешавад барои дастаи Равшан. ба пои Самандар Ризомов зад бозингари Равшан. ба мор Фаридун Рустамов нишонда шуд сармураббии даста. албатта ҳеҷ эътирозе карда наметавонад ба бозингарони дастаи худ. танҳо қувваҳо баробар ҳастанду халос. дар чунин тафовути қувваҳо ягон хел тактикам фоида нахоҳад кард. аммо мисол ҷолиб мешавад бозӣ кардани рақобатҳои Соро муқобили Сипар ва бевосита Истиқлол. Истиқлол ҳам қасд дорад ки нокомии мавсими гузаштаи худро ҷуброн кунад ва қасдро маъз аз Соро гирад. Низомов. Раҷабов тӯбро бармегардонад барои Самандар, аммо Самандар кушода нашуда буд. алан бинавад хоҳ аст инҷо ҳуҷуми Равшан, аммо ба хати дифоъ баргашта бартараф кард ин пасро Абусаидов. Раҷабов. Наказато худаш зарба мезанад бо пои чап. Ноаниқ. каме дер шуда мешаванд бозингарони Равшан. тарафи якдигар инро ҳам қайд кардан дар кор аст. Наказато.
ишора мекард наказа то ба Шереметов кушода шавад. ду нафара иҳота карданд. Шереметов бозигарони Равшан тура аз поё гирифт, аммо дигар бора баргарда мешавад ту ба Соро. Бинобар иҷроиши нодурусти аут. Раҷабов. Зарбаи сахт. Ноаниқ. Пайрам Воҳидов хурсанд аст. мураббии беҳтарини сол эътироф шуд дар мавсими гузашта. албатта ки дигар ягон нафар наметавонад ҳатто довталаб бошад бинобар натиҷаҳои Пайрам Воҳидов дар ҳайати Соро ва инчунин бо мунтахаби Тоҷикистон чӣ дар ҷоми Осиё чӣ дар чемпионати ҷаҳон. сонияҳои охирини рақобат тамошобини азиз дар бозии дуюми худ Соро муқобили клуби марказии варзиш Артиш санаи 7 август бозӣ мекунад. ин бозӣ низ дар маҷмӯаи варзиши донишгоҳи миллӣ барпо мегардад. садояш таъкидовар ба он мешавад ва ҳисоби ниҳоӣ ба қайд иста мешавад 9-1. пирӯзии дастаи Соро бо ҳисоби калон бар Равшан. мо хушомадид мегӯем дастаи Равшанро ба Суперлигаи Тоҷикистон пас аз 4 соли набуданашон ва аввалин ғалаба дар бозии нахустини худ ба дастаи Соро. компания ва мухлисони он муборак бошад. тамошобинони азиз дар ҳаминҷо гузориши мустақим хотима меёбад. нервони кишвар будам ки ин бозиро барои шумо шаҳр додам. барои таваҷҷӯҳатон арзи сипос. сарбаланду хунобуд бошед. хайр.